асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз нахустин рӯзҳои ба арсаи сиёсат қадам гузоштан соҳаи маорифро аз афзалиятҳои сиёсати давлатдори хеш эълон дошта ба таҷдиди мактаб ва таълиму тарбия таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд. Аз ин мавқеъ марҳилаи имрӯзаи инкишофи назария ва амалияи низоми мактабу маориф ки таълиму тарбия ҷузъи таркибии он аст бо саъю талошҳои пешвои миллат ҷиддан вобаста мебошад. Таърихи мактабу маориф мактабшиносӣ дар марҳилаҳои гуногуни тараққиёти ҷамъият рушди бемайлони соҳаи маорифро дар сатҳи гуногун ёд дорад, вале соҳаи маорифи кишвар алалхусус шаҳри Кӯлоб дар муддати солҳои истиқлолият чунин ҳолати пешравиро дар хотир надорад. Масалан, дар шаҳру деҳоти Кӯлоб аз 53 муассисаҳои таълимӣ 16 муассисаҳо аз нав сохта шуда, дар назди 14 муассисаи дигар синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шудааст. ҳоло боз дар назди 5 муассиса сохтмони синфхонаҳои иловагӣ идома дорад, ки дар арафаи соли нави хониш ба истифода дода мешаванд. дар давоми солҳои истиқлолият бо ҷалби сармаягузории хориҷӣ ва шарикони рушд дар шаҳри Кӯлоб як қатор биноҳои таълимӣ ва иншоотҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. то соли 2024 аз ҳисоби сармояи хориҷӣ сохтмону навсозии 16 бинои муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ барои 3184 ҷойи нишаст ба нақша гирифта шудааст. аллакай аз ҳисоби сармояи хориҷӣ 6 бинои таълимӣ ва иловагӣ барои 1380 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода шудааст. дар маҷмӯъ то имрӯз аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар шаҳру деҳоти Кӯлоб 8 бинои муассисаҳои таълимӣ барои 2040 нафар хонанда ба истифода дода мешавад. аз дастгириҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо маорифчиёнро водор месозад, ки дар ҷавоб таълиму тарбияро хубу беҳтар намуда барои беҳтар шидани сатҳу сифати таълим дучанд меҳнат намоем. яке аз умилҳои асосии баландбардоштани сифати таълиму тарбия пеш аз ҳама мустаҳкам намудани заминаи моддии техникии муассисаҳои таълимӣ мебошад. гарчанде оид ба сохтмони муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва бо мезу курсиҳои замонавӣ таъмин намудани онҳо дар шаҳру деҳоти Кӯлоб корҳои зиёде амалӣ карда шуда бошад, ҳам дар ин самт мушкилиҳо зиёд аст. имрӯз биноҳои муассисаҳои таълимӣ рақамҳои 16, 33, 39 ба таъмири асосӣ ниёз дошта, дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 15, 17, 20, 21, 22, 26, 28, 29, 33, 35, 36, 38, 41, 42, 44 ва 49 толорҳои варзишӣ ва маҷлисгоҳ арзи вуҷуд надорад, ки ин бо сифати дарсҳои варзишӣ, беҳдошти саломатии хонандагон ва гузарондани чорабиниҳои таълимию тарбиявӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 диҳаи пистамазори ҷамоати диҳоти зиракӣ солҳои 1975-76 барои 100 нафар хонанда сохта шуда, аз 6 синфхона ва як утоқи корӣ иборат мебошад. деворҳои бино похсагин буда, пойдевор надорад. муассиса то соли 1992 муассисаи таҳсилоти асосии умумӣ буда, хонандагон баъди хатми синфи 8 3 километр роҳро пиёда тай карда ба диҳаи чашмасори ҷамоати диҳоти Шамсин Шоҳини ноҳияи Минобод барои таҳсил мерафтанд. инро ба инобат гирифта мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Кӯлоб соли 1990 муассисаи асосиро ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ табдил доданд. бо мурури замон аҳолии диҳа зиёд шуда, имрӯз шумораи хонандагон ба 230 нафар расидааст. аз суҳбат бо директори муассиса ва омӯзгорон маълум гардид, ки дар муассиса синфхонаҳо намерасанду муассиса дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. инро ба инобат гирифта мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатӣ ва шуъбаи маорифи шаҳри Кӯлоб барои сохтмони мактаби нави замонавӣ ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дархост пешниҳод намуданд ва дар назди мактаб бинои нави иловагиро барои 240 нафар хонанда дар як баст ба нақша гирифтанд, ки он аз 10 синфхона ва 2 утоқи корӣ иборат мебошад. баъди анҷоми корҳои лоякашӣ сохтмони бинои нав оғоз мегардад. азбаски теъдоди хонандагон нисбат ба давраҳои пештар хеле зиёд шудааст, синфхонаҳо танг ва рӯшноӣ суст мерасад, хонандагон ба баъзе танқисиҳо дучор мешаванд, вале бо вуҷуди ин хонандагони мо
барои илму дониш саъи кӯшиши худро ба харҷ медиҳем. имрӯзҳо бо дастгирӣ ва мадади собиқ хатмкунандагони муассиса корҳои омодагӣ ба соли нави хониш оғоз гардида, аллакай масъулии сохтмонӣ ва таҷҳизотҳои хониш ба муассиса дастрас гардидааст. Коллективи омӯзгорони муассиса тасмим гирифтанд, ки таъмирро дар рӯзҳои наздик ба анҷом мерасонанд. аз тарафи собиқ хонандагони ба муассиса ёрии доимӣ расида меистад. ба наздикӣ ҳамаи тахтаҳои синфӣ иваз карда шуданд. хуб қариб 300 метр роҳрав сохта шуд. хуб дар таъмири мактаб гоҳо ёрдам мерасонанд ва дар тамоми чорабиниҳо дар паҳлӯи мо хонандагоне ки муассисаи моро хатм карданд барои мо ёрии худро мерасонанд. дар доираи амалигардонии лоиҳаи муштараки Бонки Исломии Рушд, шарики глобалӣ дар соҳаи маориф, оид ба дастгирии татбиқи стратегияи рушди маориф дар шаҳри Кӯлоб, имсол сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ дар деҳаи обшорони ҷамъияти деҳоти Кӯлоб дар маҳаллаи Абдушукуроваи маркази шаҳр, сохтмони синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 27, 33, 35, 46, 53 ва сохтмону азнавсозии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 9 ва 40 ба нақша гирифта шудааст, ки аллакай азнавсозӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 40 оғоз гардидааст. бо бунёд шудани муассисаҳои таълимии нав ва сохтмони биноҳои иловагӣ дар шаҳри Кӯлоб, раванди таълиму тарбия беҳтар шуда, мушкилотҳои соҳаи маориф зина ба зина аз байн меравад.